ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи далер офисиал. дӯстони азиз, дар навор имрӯза якчанд намуди мошинҳои нав қабул кардему ба шумо пешниҳод мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо низ хона, мошин, замин, квартира ягон техника ва компания умуман чизе барои фурӯши реклама дошта бошед, маромат сурат маълумотша дар ватсап мо равон намоед, мо рекламада мегузорем. аз ҳамаи шумо хоҳиш ба видеонарбони мо лайк гузорем, ба канали мо обуна шавен, фикру ақидаи даро дар комментария нависем. ва шумо аз кадом нуқтаи Торкистон кадом намуди мошинҳо лозим аст, мо ҳатман фикршон ба назар мегирем ва нигоҳ мекунем ки барои мо чӣ равон кардан, мо шумо дар чӣ раи имрӯз реклама мегузорем. Mercedes Benz V124 дорем имрӯз, Opel хечбоки нав дорем, Opel Astra F дорем, VAZ 2115, VAZ 2114, VAZ 2107, Daewoo Lacetti ва Daewoo Nexi дорем. دوستان عزیز، ки барои шумо пешниҳод мекунем. ба ҳамаи шумо тамошои фароғат мегзарем ба эълони мошинҳо. бародароне ки ҳуҷҷаташон тамом шудагӣ аст, мехоҳанд ки граница гузаранд, ширкати акаи Баҳром ва Ҷонибекро тавсия медиҳем ки бо хоси Аллоҳ шуморо соҳу саломат бурда мерасонанд. мошинҳояшон комфортни, замонавӣ ва беҳтарин мебошад. ин бародарон 10 сола стажи корӣ доранд ки то ҳол дар хизмати мардум мебошад. агар аз номи канали Далер офисиал муроҷиат кунед, боз скидка карда мешавад. ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед, ба шумо кӯмак худро мерасонанд. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз, Opel хечбек айни ҳол дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. нархаш 24000 сомонӣ. солаш 93 солаи соҳиби мошин қайд кардаги ки мо мошина 97 кардагим. ҳама тарафа мошин 100% хадавой нормалӣ кардагим. мегам мошинча 97-ай, баллонои 70-80 фоиза дора, номерои 52 одаме ки мехарад қадаркаш мекунад. нархш 24000 сомонӣ. бензин газ кор мекунад. документаш то моҳи декабра фака ҳастай. коробка передачи механика, объем мотор 1.6, 24000 сомонӣ. чӯриш бензин газ. соҳиби мошин қайд карда ки бояд мошина срочно фурӯхтан дар корай. мошин ҳама тарафа ягон дарди лишк надора, не сарафина, чашкош ҳамаш не пусдагай, фасон кардагай, ба тамоми талаботои худаш ҷавобгӯ ҳастай. Opel хечбек маромат, харидоро занг занед. дуюм мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз, VAZ 2106 дар ҳолати беҳтарин техника қарор дорад. айни ҳол дар ёбон аст. соҳиби мошин қайд карда ки мошина фақат ҷои кор ҳай карда мерем мием. хулоса кори вазмина дидагӣ нестай. мошинча айдош заводид мешавад. дарош, аккумулятораш, магнитофонаш ҳамаш хулоса кор мекунад. танҳо бензини қатӣ роҳ мегардад. солаш 1993 солай, объем мотораш 1.6 литр. коробка передачи боша, механика. рақамҳои соҳиби мошин дар амрӯи экран буда. маромат 936 36 84 85 занг мезанем, муомила мекунем, мошинчаро мехарем. фақат бародарое ки мошин харастен мега занг занем, илтимос беҳуда занг назанем. мошин срочнай, бояд мо мошина фурӯшем мега. ягон дард надорад. 4 баллонаш тоза хушрӯ, ойнош кор мекунад. ҳама тарафа хулоса мошин ба талабҳои худ ҷавоб аст. маълумот зиёд бо тавассути телефон. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi айни ҳол дар Истаршан қарор дорад. нархаш бошад 18500 сомонӣ. сӯзишворияш бензин газ, солаш 1994. мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад. мега ягон дард надорад, ягон ҷош кафидагӣ пусидагӣ варид надорад. мошина мега мегири ҳай мекунӣ. ягон расходи лишни ҳам боз надорад. баллоно нав 100%. техпаспорт дора. газ бензин кор мекунад. 10 литр газ кати 140 километр мегардад. хулоса мошин ҳама тарафа беҳтарин аст. мошини чорум мо дӯстони азиз, VAZ 2114. VAZ 2114 айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 24000 сомонӣ. мошин беҳад тоза, фасон, молодёжникайга мега. мошина мегирен ҳай мекунен. 24000 сомонӣ нарх дорад. сӯзишвориш танҳо бензини холӣ, гази дидагӣ нест. солаш 2011 солай. мошинча нав, дарон берун тоза, фасон, магнитофон, аккумулятораш нав, ҳама тарафа соз. коробка передачи бошад, механика, объем мотор 1.7. бо арзон мешавад. коробкаш 100%. 4 дарш мега сентрализамо кардагиай. трезаш электропакетай, понни пулковат кардагиай.
4 балон нав, краскаш нав, салон тоза пачка, 8 колонкаи зур дора мега. Аккумуляторш пачкаи баде бо. Минусш мега хадавой камтар масъалаи хадавойш мега. Дига дард надорам. Документам пока масъалаш камтар проблема мега. Хай бо занг мезанем масъалаи документаша муомилаш мекунем. Мошини панҷами мо дӯстони азиз Daewoo Lacetti. Daewoo Lacetti солаш 2006 мошинои навон. мошинои нав айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 35000 сомонӣ. Боз муомила дора мега. сӯзишвориш гази бензин даста. объем мотор бошад 1.6 литр, коробка передачи автоматика. мошинча мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. бо арзон мешавад. дар рақамҳои 204 07 07 занг мезанем. боз маълумоти мухтасари зиёда метавонем аз соҳиби мошин гирем. дӯстон азиз, мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳуҷҷатош пока 1 сол ҳаст мега. хулоса мошин ба тамоми талаботҳои худ ҷавобгӯ дорад. маромат мошинхоро занг занед, боз муомила мешавад. мошини навбатӣ мо Mercedes Benz V124 беҳад мошин тоза фасон 100% ҳаматарафа мега. айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. нархаш 35000 сомонӣ. қадар қиматам нест. сӯзишвориш танҳо дизел биродар азиз. солаш бошад 1991 сол. мошин айбид маълумай пачка тоза метава. краскаш гизалай буда. объем мотораш бошад 2.5 литр. Mercedes Benz дар кузови седан қарор дорад. коробка передачи механика. боз камтар муомила мекунем мега. бародарое ки мошинхари конкрет ниен ана ҳамо дамо занг зана мега. боз муомила мекунем. коробка передачи механика 933 00 44 21 занг занед. кузов мега 100% задаги падаги ягон чи надорад. харидор аниқ занг занад. техмастер 1 солай ҳамин хеле мешавад мошин. хулоса мошини навбатии мо Opel Astra F айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. нархаш 33000 сомон аст. ин бародар хоҳиш кард ки мошина бояд срочно фурӯхта накунад. каси занг мезанад, боз камтар скидка мекунем. мошинча мега молодёжный кагиай. дар он берем тоза фасон динамикош ҳоб магнитофонош ҳама тарафа гизала байдай. балонош дарунаш тоза. хулоса солаш 96 солай мега. объем моториш 1.6 литр. коробка передачи механика. рақамҳои соҳиби мошин 903 11 07 07 зангават кинен. бародарои Astra F хар хоҳиш мекардем ки Astra F мо ина барои шумо. боз арзон мешавад. ин барои шумо. ва мошини навбатии дигар дӯстон азиз ВАЗ 2115 мошинча молодёжный фасон гизалаи бад кардагиан. бениҳоят таъриф шикард. айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. камтару мошинда расход кардагиан. нархаш 18000 сомонӣ. сӯзишвориш танҳо бензинай. солаш 2005. мошин не кӯнай. солаш не нави бадай. объем моториш 1.7 литр кардагиан. коробка передачи механика. рақамҳои соҳиби мошин дар ҳамин рӯи экранай. маромат 97 99 79 96 зангават мекунем. муомила мекунем. бо арзон мешавад мошинча мега. срочно мега. фақат бояд мошина срочно фурӯшем. солиш 2005. мотор инжекторай. самбуфер. хулоса мехонам гӯшод меҷмун мега. 4 балон мешнам ҳама тарафа. боқӣ дар амони худо бошед. то видеои баъд надӯстед. лайк амонем.